Ассалому алейкум, братва, апау хуаро. Рости гапами видео ра дидум ки пирҷинои сарх хали бжжас кесай агар ягон гапумнам хали сахти бад рафт гушотон ахрошид ку илтимос гушотонам ахкам кине. Охи инами қанчиқча, инами безод, инами тайлоқча, инами айлоқча. Гушке қанчиқча. Охи ты сат рамонда дар даҳани чочак барами падарат наълад. Барами падари модарат наълад. Ма бовар ки бисёр вақт рости гап кунам пишти духтарора мегирифтам. Як кали маъруфай бисёрит мешиносен, ҳамун бечора мара ягон кори бадӣ накард, ма ай пишти духтаро чандин видео ответ кардам, чандин гапҳои қабеҳш гуфтам. Ба ман намефаҳмам ки ҳамин хоҳари очаи як хелта ҳамун кали маъруф бипара. Охи паданалотои безод била сатра пушидӣ ба мехезиам хеле мекунӣ. Ба чочак мемак